салом дӯстон, ба ҳар чизе ки Салоҳ даст мерасонад ба тилон бадал мегардад. Видеои имрӯзаро аз суханҳои Клаудио Ранери, сармураббии кунунии дастаи Уотфорд дар бораи Салоҳ оғоз мекунем. Муҳаммад давоми мавсими ҷории худро на танҳо дар дилу дидаҳо, балки дар хотири мухлисон мустаҳкам ҷо кард. Ҳар амалаш дар Премер-лигаи Англия бо кафкубӣ гусел мешавад. Салоҳ, Месси ва Роналдои футбол шудааст. Шумо метавонед гӯед ки дар АПЛ вақте ки бозингар як-ду амали фиреб ва як-ду голи зебо мезанад, дарҳол ӯро ба коинот мебардоранд. Собиқ бозингарон ӯро беҳтарин шумурда, дигаронро ночиз дар футбол медонанд. Шумо ҳақед, ин падида дар Англия ҳаст. Ҳатто Хави замоне гуфта буд ки агар дар Англия як-ду финти ҷолиб кунӣ, тамом, ту ситораи ҳамаи давру замонҳо мешавӣ. Футболбозонро аз удаашон зиёд нишон медиҳанд. Вале медонед, чунон менамояд ки ин гуфтаҳо ба Салоҳ рабт надоранд. Имрӯз мо дар бораи ба сатҳи баландтарин расидани футболбози мисрӣ ва дигар мавзӯи ҷолиб гап мезанем. рӯзҳои сешанбеу чоршанбе чун анъана Лигаи Чемпионҳо ба экранҳои мо шумо бармегардад ва моро як қатор топ-рақобатҳо интизоранд. Барои бозам ҷолибтар тамошо кардани онҳо шумо метавонед ба 1x муроҷиат намоед. Онҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд ва ҳамчунин ҳамаи обуначиёни канали моро бо промокоди MG07 то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. ҳолати Салоҳ истисно ва баръакс аст. Дар бораи ӯ зиёд на балки кам мегуфтанд. маҳорату малакаи ӯ кам дониста мешуд. Футболбози мисрӣ сар хам накарда рисолати худро давоми 4 сол дар Ливерпул анҷом медод. Тасаввур кунед, агар ҳайати коинотии дигар ба сайёраи мо омада бозӣ пешниҳод кунанд, аз шумо талаб карда мешавад ки аз байни Месси, Роналдо ва Салоҳ яктоашро интихоб кунед. Шумо бо дар назардошти бозиҳои кунунии футболбозон киро интихоб мекунед? Агар Роналдоро гӯед, пас шумо бори охир футболро 2 сол пеш тамошо карда будед. Агар Мессиро интихоб кунед, шумо гуло раседу халос. Дар воқеъ дар ҳамин шабу рӯз ки метавонад баробар бо Салоҳ бошад. Месси бозиаш дар ПСЖ пеш намеравад. Роналдо дар МЮ дар 3 бозӣ ягон амали натиҷабахш надорад. Неймар ва Мбаппе ҳам дар сатҳи қаблияшон нестанд. мо гуфтанӣ нестем ки Салоҳ беҳтарин футболбози тамоми давру замонҳост, вале бояд холисона иқрор шуд ки дар ҳамин шабу рӯз ӯ беҳтарин аст. То кадом муддат Салоҳ дар ин тахт қарор мегирад, аз худи ӯ ва бозиҳояш вобаста аст. коршиносони англис ки аксарашон собиқ бозингарони машҳуртарини ин кишвар буданд, дар ин бора ибрози андеша мекунанд. аз ҷумла Гари Линекер, собиқ ҳамлагари мунтахаби Англия, чунин гуфт: ана акнун Салоҳ ба Месси табдил ёфтааст. Барои ман бозиҳои ин футболбоз хеле маъқуланд. Бисёр хислатҳои Салоҳ писанди ман ҳастанд. алахусус новобаста ба чӣ гуна ҷараён доштани бозӣ, ҳамеша ҳувайдо будани ханда дар лабонаш, беҳтарин бозингар ва шахсияти бузург. қаблан агар собиқ футболбозони Ливерпул Салоҳро беҳтарин мегуфтанд, ҳамакнун бозингарони пешинаи Манчестер Юнайтед ҳам дигар илоҷ надоранд. ҳама бо чашми сар бозиҳои Салоҳро дида истоданд. нодида гирифтани бозиҳои дурахшони Салоҳ ноадолатии маҳз мешуд. собиқ дифоъгари МЮ Гари Невил чунин гуфтааст: ба фикри ман Салоҳ беҳтарин футболбози олам ҳамин ҳоло аст. ӯ метавонад аз Роналдо ва Месси гузарад. айни ҳол ман ба бозиҳои Месси, Неймар, Мбаппе ва Роналдо назар андохта хуб мебинам ки онҳо дар он сатҳе ки 5-10 сол буданд қарор надоранд. Салоҳ бошад таи 3-4 мавсими охир дар Ливерпул ба беҳтарин шакл бозиҳоро анҷом медиҳад. гуфтаҳои Невил ҷо доранд. албатта Мбаппе ку 10 сол қабл дар синфи як мехонд, аммо Месси, Неймар ва Роналдо дар сатҳи пештараи худ қарор надоранд. шоинаи футбол Салоҳ аст. ҳокимияти худро то кадом андоза фиръавни Миср нигоҳ медорад, бо мурури замон хоҳем фаҳмид. рӯзи 29 ноябр наздик омада истодааст. рӯзе ки маросими ҷоизасупории тӯби тилло баргузор мешавад. ҳар кас номзад ва фаворити худро дорад. Зейниддин Зидан ҳам атрофи номзадҳо ибрози андеша кард. Бензема арзандаи гирифтани ҷоиза мебошад. ӯ бозингари беҳамто аст. кор бо ӯ мояи ифтихори ман аст. Карим аз дигарон баландтар меистад. умед дорам ки тӯби тиллоро ба ӯ медиҳанд. агар дигарон дар замин бошанд, Бензема дар осмон аст, гуфт Зидан. шумоам эҳсос кардаед ки дар бораи Бензема танҳо вақтҳои охир ҳамчун яке аз номзадони гирифтани тӯби тилло ҳарф мезананд. то ин дам ҳам бозиҳои Бенземаро тамошо мекардам, вале дар қатори фаворитон набуд. сабаби вирди забонҳо гаштани Карим ғалабаи мунтахаби Фаронса дар Лигаи Миллатҳо мебошад. ӯ дар қаҳрамонии фаронсавиҳо дар ин мусобиқа нақши бориз гузошт. голи ӯ дар финали Лигаи Миллатҳо беҳтарин голи мусобиқа эътироф шуд. аз нуқтаи назари натиҷаҳои инфиродиам Карим нишондодҳои беҳтарин дорад, аммо ҷоизаҳо дар супурдани тӯби тилло аҳамияти бузург доранд. тавре
тавре медонем, Реал Мадрид дар мавсими гузашта дар ҳамаи мусобиқаҳо ноком шуд. Деклан Райс айни ҳол дар дастаи Вест Хэм бозӣ мекунад. Байни дастаҳои тоб бошад, барои ӯ ҷанги пинҳонӣ рафта истодааст. Аввалин шуда Лемпард ҳангоми дар Челси буданаш ин футболбозро ба Стефорд Бриҷ бояд мебурд. Пас он таваҷҷӯҳи Манчестер Юнайтед ба Райс зиёд шуд ва дар ниҳояти кор бошад, Ливерпул ҳам ба шикори нимҳоятгар баромад. Ҳамакнун ба ин дастаҳо Манчестер Сити ворид ҳамроҳ мешавад. طبق خبرها در منچستر دکلان رو وارث ارزنده فرناندینو میشمارند. قبلا برای عوض کردن فرناندینو با انگلیا رودری اومد، ولی فوتبالباز اسپانی به حد ضروری نتوانست پپ گواردیولا رو قانع گرداند. مشکل‌های سیتی در مرکز میدان زیاد بودند. فرناندینو قبلا در تنهایی میتوانست موقع نیمه‌وقتگری تکیه‌گویی رو بگیرد و در برطرف کردن هجوم‌های رقیب و ترکیب‌برهای هجوم‌های دسته خود بهترین باشد. رودری باشد در تقویت ҳуҷумҳо ҳунари воло нишон дод, вале бартараф кардани контрҳуҷумҳои рақиб барояш муяссар нашуд. Барои рафъи ин душворӣ Гвардиола як бозингари молӣ ба ҳуҷумро аз нимҳоя гирифта, бозингарони дигарро ба майдон ворид намуд, то дар хатти дифоъ бесарусомонӣ нашавад. Деклан Райс бошад метавонад маҳз ҳамон футболбозе шавад, ки ду нақшро дар маркази майдон бозад. Агенти дифоъгари Ювентус Матиос Де Лигт мехоҳад мизоҷи худро ба дастаи дигар барад. ҳолати кунунии Де Лигт ба Раёла писан нест. Агенти футболбоз аллакай бо намояндаҳои Челси, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити ва Барселона дар тамос шудааст ва дифоъгари марказиро ба онҳо пешниҳод намудааст. Футболбози 22 сола худро ояндаи Ювентус мешуморад, аммо Раёла ба ин андешаи ӯ розӣ нест ва мехоҳад ҳарчи зудтар Де Лигтро аз Турин берун кунад. پس از برگشتن ماسیمیانو الگری با مسند سرمربیگی یووه توجه به دفاعگری جوان کمتر شد. ماکس الگری با دو وتران دسته بانوچی و کلینی باور دارد. در بازی آخرین انجام داده یوونتوس بر ضد روما دی لیگ در هیئت ذخیروی ماند و به میدان وارد نشد. در مجموع دی لیگ در موسم جاری در 6 رقابت به میدان وارد شده، یک گل را با نامش ثبت نموده است. تا اون وقتی که دفاعگر 22 ساله امکانیت خود را در یووه انتظار است، اگنتش در جستجوی واریانت‌های بهتر و دریافت وقتی بیشتری بازی برای او خواهد بود. با همین تا اون دوستان باور دارم که ایجادکاری من به شما پسند میآید. لایک، کامنتاری و در کانال ابناش دادن رو از یاد نبرید. با شما بود مثل هر وقت محمد گایروف. خیر در پناه الله.